Бо салому дуруд, бинандаи азиз, ман Мумин Аҳмадӣ аз шаҳри Прага дар барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ дар хидмати шумо ҳастам. Имрӯз 26 апрел аст. Сархати хабарҳо. Тоҷикистон гуфт аз рафтори мақомоти рус бо мусофирону муҳоҷирони тоҷик дар марзҳои Русия нигарон аст. Сафири Русияро дар Душанбе ба суҳбат даъват карданд. Ранҷу дарди тоҷиконе ки 38 сол пеш дар бартараф кардани оқибатҳои садамаи нерӯгоҳи атомие дар Украина ширкат доштанд. Почо месӯзад, даруни мағзи по месӯзад. Паноҳҷӯёни фаластинӣ ки аз ҷангу хунрезӣ аз Ғазза гурехта ба Миср рафтанд, мегӯянд умедворанд ки рӯзе ба сарзаминашон бармегарданд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон Семён Григоров, сафири Русия дар Душанберо даъват карда ба ӯ гуфтааст ки ҳукумати кишвар аз рафтори мақомоти рус бо мусофирони тоҷик нигарон ҳастанд. Дар баёнияи вазорат, ки имрӯз 26 апрел нашр шуд, омадааст дар ҷараёни мулоқот бо дипломати рус дар бораи ҳамкориҳо ва мушкили убури шаҳрвандони Тоҷикистон аз марзи Русия суҳбат шудааст. Ба гуфтаи вазорат, ба сафири Русия нигаронии Тоҷикистон аз мавридҳои манъи беасоси вуруди тоҷикон ба қаламрави Русия, ки хусусияти оммавӣ пайдо кардааст, расонида шуд. Рӯзи 26 апрел гурӯҳе аз шаҳрвандони Тоҷикистон хабар доданд, ки 3 рӯз боз дар фурудгоҳи Внуково ба онҳо ҳаққи вуруд ба хоки Русияро намедиҳанд. Аз ин пештар гурӯҳе аз мусофирони тоҷик ба Радиои Озодӣ хабар доданд, ки дар марзи Қазоқистон бо Русия тақрибан 200 мошини мутааллиқ ба шаҳрвандони Тоҷикистон дармондаанд ва ба теъдоди зиёде иҷоза намедиҳанд вориди Русия шаванд. Баъди ҳамлаи маргбори террористӣ ба толори консертии Крокус дар Москав, ки 11 нафар шаҳрванди Тоҷикистонро ба анҷоми он муттаҳам мекунанд, бадрафторӣ бо муҳоҷирону мусофирони тоҷик дар Русия бисёр зиёд шудааст. Ва Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, имрӯз 26 апрел дар Ватикан бо попи Рум Франсиск, пешвои католикҳои ҷаҳон, мулоқот кардааст. Ватикан давлати хурде дар шаҳри Руми Италия, маркази католикҳои ҷаҳон аст. Попи Рум дар Тоҷикистон низ намоянда дорад. Эмомалӣ Раҳмон дар суҳбат бо попи Рум гуфтааст, ки дар Тоҷикистон тамоми шароит барои таҳаммулпазирӣ ва ҳамзистии пайравони ҳама динҳо фароҳам оварда шудааст. Созмонҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро барои маҳдуд кардани озодиҳои динӣ ҳамеша танқид мекунанд. Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқоташ таъкид кардааст, ки саҳми калисои католикӣ ва попи Рум дар нигаҳ доштани сулҳу субот дар ҷаҳон назаррас аст. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 22 апрел ба Италия сафар кард ва бо мақомоти баландпояи ин кишвар дидору гуфтугӯ дошт. Барномаро бо хабаре аз Афғонистон идома медиҳем. Яке аз раҳбарони Толибон иддао кардааст, ки ҳадди ақал 3 кишвари ҳамсояи Афғонистон заминаро барои фаъолияти Доиш дар минтақа фароҳам кардаанд. Ба қавли таҳлилгарон, манзури Амирхон Муттақӣ, вазири умури хориҷии Толибон, зоҳиран Покистону Эрон ва Тоҷикистон аст. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ин хабарро пайгирӣ кард ва ҳоло дар студия бо мост. Мирзонабӣ, аввал дар бораи ҷузъиёти ин баёнияи баҳсбарангези Толибон мегуфтед. Салом Мумин ва бинандагони арҷманд. Бино ба гузориши бахши дарии Радиои Озодӣ, Амирхон Муттақӣ рӯзи 25 апрел дар як маросиме дар шаҳри Кобул гуфтааст, мутаассифона 3 кишвари ҳамсояи мо ба навбат дар як кишвар барои Доиш қувваи башарӣ, яъне ҷангҷӯ, омода мекунанд, ки ба қавли ӯ ҳаводисеро дар бахшҳои мухталифи ҷаҳон анҷом доданд. Вай гуфтааст, ки кишвар ки дар масир қарор дорад, вайронгарони амният аз он убур мекунанд ва кишвари дигаре дар хоки худ ба онҳо маркази таҳризӣ додааст. Дар воқеъ ин намояндаи Толибон аз ҳеҷ кишваре ном набурд, аммо Ҳикматулло Аъзамӣ, пажӯҳишгар дар маркази мутолиоти сулҳу ҷанг, гуфт, ки ишораи вазири Толибон ба Покистон, Эрон ва эҳтимолан Тоҷикистон аст. Ӯ ба ҳамкорони мо дар Радиои Афғонистони Озод гуфт, чун бештари аъзои Доиш покистониҳо ҳастанд ва Эрон як роҳи транзитии ҷангҷӯёни Доиш ба кишварҳои Ховари Миёна мебошад. Манзури Амирхон Муттақӣ ин 2 кишвар аст. Севум, Ба қавли Ҳикматулло Аъзамӣ, метавонад ҳамсояи дигари Афғонистон Тоҷикистон бошад, чун солҳои ахир теъдоди бештаре аз шаҳрвандони кишвар ба сафи Доиш пайвастанд. Дигар инки ҳалқаи Хуросони Доиш, ки ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон дар Афғонистон паноҳ бурданд, аксаран аз ҳисоби шаҳрвандони Осиёи Марказӣ, аз ҷумла аз Тоҷикистон ҳастанд. Шохаи Хуросони Доиш дар 3 соли гузашта ки Толибон ба қудрат расиданд, масъулияти чандин ҳамлаи маргборро дар ин кишвар бар уҳда гирифтанд. Ҳамла ба толори консертии Крокус дар моҳи март ҳам дар канори Москва буд. Дар назар дорем ки масъулияти онро Доиш бар уҳда гирифт ва 11 шаҳрванди Тоҷикистонро ба ин ҷинояти мудҳиш муттаҳам карданд. Мирзонаби, аммо он гуна ки мо медонем, баръакс Тоҷикистону дигар кишварҳо ва аз ҷумла Созмони Милал ҳам Афғонистону Толибонро ба паноҳ додан ба ҷангҷиёни Доиш ва ё созмонҳои дигари ифротӣ ба мисли Ансорулло муттаҳам мекунанд. Вазири умури хориҷии Толибон оё ин масъаларо шарҳ надодааст? Бибинед, вазири умури хориҷии Толибон иддао кардааст, ки Доиш дар Афғонистон паноҳгоҳ надорад. Баръакси гузоришҳои кишварҳои дигар ва созмонҳои Милал гуфтанд, ки Доиш дар Афғонистон ҳузур дорад ва садҳо аъзо ва ё зиёдатар аз он ҳам дар нуқоти гуногуни он кишвар паноҳ бурданд. Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ, ки Тоҷикистон ҳам узви он аст, дар гузашта гуфтааст, ки то 4000 нафар аз ҷангҷӯёни Доиш дар он тарафи марзи Тоҷикистон, яъне дар Афғонистон, паноҳ бурданд ва барои амнияти кишварҳои минтақа хатар эҷод мекунанд. Ҳусайн Амир Абдуллоҳиён, вазири умури хориҷии Эрон, ҳам соли гузашта гуфт, ки раҳбарон ва ҷангҷӯёни муҳими Доиш аз Ироқу Сурия ва Либия ба Афғонистон рафтаанд. Ҳоло мумин бибинем, ки мақомоти Тоҷикистон оё дар бораи иддаоҳои вазири Толибон чӣ мегӯянд ё умуман нодида мегиранд, яъне чӣ мебинем. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи иддаоҳои яке аз раҳбарони Толибон суҳбат мекард, ки гуфтааст се ҳамсояи Афғонистон ва зоҳиран Тоҷикистон заминаро барои фаъолияти Доиш дар минтақа фароҳам карданд. Аз фоҷиаи Чернобил дар Украинаи Шӯравӣ имрӯз 26 апрел 38 сол пур мешавад. Мисли дигар кишварҳои собиқи Шӯравӣ аз Тоҷикистон низ ҳазорҳо нафар дар бартарафсозии паёмадҳои ин садама ширкат карда то ҳол ҷабри онро мекашанд. Хабарнигорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ карданд, ки дар Тоҷикистон онҳо чӣ ҳол доранду аз чӣ имтиёзҳо бархурдоранд. Ба гузориши Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ таваҷҷӯҳ кунед. Ма дига баъди вай дига фарзандон нашудем, охи баъди вай. Ин сокини Душанбе 40сола буд, ки беогаҳии пешакӣ ба комиссариати низомӣ даъваташ карданд. Танҳо дар Москав фаҳмид, ки ӯ ва ҳамроҳонашро барои рафъи оқибатҳои фалокат дар нерӯгоҳи атомии Чернобил мебаранд. Бештар аз 30 сол аст, ки ранҷи кор дар он ҷоро мекашад. Почо месӯзад, даруни мағзи по месӯзад. Ҳамааш ҳамин вай да вақте ки таъсиротш набошад, вай мекунад. Заҳр. Бибигул Саъдиева, ҳунарманди собиқи дастаи чамани филармонияи давлатии Тоҷикистон, аз ҷабрдидагони дигари садамаи Чернобил аст. Соли 1986 дастаи занони рубобнавози онҳо ба Украина барои ширкат дар як ҷашнвора даъват шуда буд ва иттифоқан дар он шабу рӯз нерӯгоҳи атомии Чернобил оташ гирифт. Бибигул Саъдиева ва ҳамроҳонаш натавонистанд сари вақт баргарданд ва як муддат он ҷо консерти хайрия доданд, бехабар аз он ки заҳролуд мешаванд. Ҷигар касал, меъда, руда, гурда, мана ин ҷоғар, чашмом тамоман ҳозир намебинад. Агар айнаке гирам, ман умуман намебинам кас, ягон каса. Ана ҳамин касалиҳо ман ба ҳамин хел хуну пӯсткати якҷоя часпидагӣ. Мақомот иддао доранд, ки ба собиқадорони рафъи оқибатҳои садамаи Чернобил кӯмаку имтиёзҳои пешбинӣ шудааст ва дар арафаи ҷашну идҳо ба онҳо кӯмак мекунанд. Тибқи иттилои расмӣ, онҳо метавонанд аз нақлиёти ҷамъиятӣ ройгон истифода баранд ва маблағи хидматрасониҳои коммуналиро ба ҷуз аз истифодаи нерӯи барқ 50% пардохт кунанд. Ин зан ва чанде аз ҳамтақдиронаш мегӯянд, вазъи зиндагиашон чандон хуб ва кӯмаки имтиёзҳо кофӣ нест. Ман нафақаи 700 мегирам. Ман бачаҳо ман намегирам, бачаҳои тамом ман кардагӣ. Акун вақте ки 1-2 сол шуд, ман ҳамин хона духтарчам ба зиндагӣ кардодиям, то ҳозир фақат иҷора мешидам. Барқ умуман 100% месупорем. Ҳамин ахлоту, мана обу, мана ин бо чиз аст, налогу, мана ҳамино 50%. Дигар имтиёз нест. Ҷубронпулӣ барои маъюбони ҳодисаи Чернобил кам буда ва фарзандони онҳо аз баъзе имтиёзҳо маҳрум шуданд. Ҷубронпулӣ солона мегирем. Як сол ба як маротиба ҷубронпулӣ барои саломатӣ барқарор кардан. Дар ҳақиқат хизматрасони тиббӣ дар асоси ҳамин қонун дар муассисаҳои тиббии давлатӣ ба ҳам ба маъюбони Чернобил, ба иштирокчиёни Чернобил, оилаи бесарбомонда ва фарзандони онҳо ва фарзандони моҳон ройгон то ҳоло буд. Мана муддати чанд сол шуд, 2 сол шуд, ягона тафтиши хун аз маъюбон маблағ намегиранд, лекин аз фарзандо ва оилаи бесарбомонда мегиранд, афсӯс. 26 апрели соли 1986 ҷаҳон аз садамае дар нерӯгоҳи ҳастаии Чернобил дар Украина огаҳӣ ёфт. Оташ гирифтану таркиш дар он минтақаҳои зиёдеро дар кишвар ва берун аз он ба маводи ҳастаии заҳрогин олуда кард ва ҳазорон нафарро кушт. Даҳҳо ҳазор мардум ва низомиён аз ҷумҳуриҳои шӯравии пешин барои рафъи оқибатҳои садама ба сурати иҷборӣ ба маҳалли ҳодиса фиристода шуданд. Зиёда аз 6000 шаҳрванди Тоҷикистонам дар бартарафсозии оқибатҳои ин садама ширкат кардаанд. Идомаи барнома. Даҳҳо ҳазор фаластинӣ ки аз дасти ҷанги Ҳамосу Исроил ба Миср гурехтаанд, умедворанд ки рӯзи ҷанг поён меёбад ва ба сарзамину хонаҳояшон бармегарданд. Азбаски маълум нест ин муноқишаи тӯлонӣ то кай давом мекунад, гурӯҳе аз паноҳҷӯён дар Миср тиҷорате ба роҳ монданд то зиндагиашонро ба навъе идома диҳанд. Гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода тақдим мекунад. Соҳибкори фаластинӣ ки аз бархӯрдҳои ахири Ғазза дар Миср паноҳ бурдааст, дар шаҳри Қоҳира ошхонаи маъруфашро боз намуд. Аҳмад Аваз ба ҳамватанони ғарибаш имкон медиҳад, ки таъми шовармаи фаластиниро фаромӯш накунанд. Ошхонаи ин соҳибкор ба муштариён шоварма ва дигар навъҳои ғизоҳои Ховари Миёнаро пешкаш мекунад. Мо дар Ғазза ошхонаи шоварма доштем, вале бар асари ҷанг он тахриб шуд. Ҳоло ба Миср омадем ва тасмим гирифтем, ки тиҷоратамонро дар ин ҷо боз кунем. Шовармаи мо паноҳҷӯёни фаластиниро ба ёди ватан мебарад. Ҳатто мисриҳо низ таъми шоварма ва ғизои фаластиниро дӯст дошта, шумораи зиёди онҳо муштарии доимии мо шуданд. Ошхонаи Аваз дар Римол, бузургтарин маркази тиҷоратии Ғазза, қарор дошт. Ӯ умедвор аст, ки будубошаш дар Миср муваққатӣ буда, бо хатми ҷанҷоли Исроилу Ҳамос ошхонаву тиҷораташро ба Ғазза бармегардонад. Паноҳҷӯи фаластинӣ Муҳаммад Қешта ҳам бовар дорад, ки низоъ ба ҳамин зудиҳо хотима ёфта, ӯ шовармаи дӯстдоштаашро дар маҳаллаи Римоли Ғазза тановул хоҳад кард. Иншоаллоҳ ошхонаи Римол бо шароити беҳтар ба шаҳри Ғазза бармегардад ва иншоаллоҳ мо фаластиниҳо низ ба ватан баргашта дар он ҷо аз ин ғизои бомазза баҳраманд хоҳем шуд. Тибқи иттилои манбаъҳои фаластинӣ, низои ахири Исроилу Ҳамос ҳаёти беш аз 34 ҳазор фаластиниро аз байн бурда, чандин шаҳру маҳаллаҳои Ғаззаро ба харобазор табдил додааст. Буҳрон тирамоҳи соли гузашта замоне оғоз ёфт, ки Ҳамос ба Исроил ҳамла карда, бар пояи иттилои манбаъҳои исроилӣ тахминан 1200 исроилиро ба қатл расонд. Дар ин давра шуморе аз тоҷирон, донишҷӯён ва оилаҳои фаластинӣ дар Миср паноҳ бурдаанд. Дар ин робита ҳам мақомдорони мисрӣ ва ҳам мансабдорони фаластинӣ таъкид мекунанд, ки будубоши фаластиниҳо дар Миср муваққат буда, бо хатми низоъ онҳо ба ватан бармегарданд. Сипос, ки то поёни барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Ворид шудан ба сомонаи озодӣ.org ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку Инстаграм, Тиктоку Телеграм, Ютубу Икс ва Одноклассникаро фаромӯш накунед. Агар шумо ҳам хабаре доред, ба мо бинависед, таҳқиқ мекунем. Дуруст буд, менависем. Хушрӯзгору хушрӯз бошед. Худо нигаҳдори шумо.